ассалому алайкум тамошобинони канали ютуби ман. Хуш омадед ба канали ман Ситора Моҳ. имрӯз ман мехоҳам дар бораи кор ба шумо маълумот диҳам. Кор дар компания Фаберли кори беҳтарин. Одамҳо бисёр кор карда истоден занҳо бо ман. Касе мехоҳад дар командаи ман бо ман кор кунед, марҳамат, номерҳоро дар рӯи экран мегузорам. албатта дар комментариҳо нависед, масалан ёки дар комментари ҳамин видео фикрҳоятонро нависед, дар ватсапам нависед, ҳамкорӣ мекунем. бо ман ҳозир қариб зиёда аз 400 нафар занҳо кор карда истоданд дар командаи ман. компанияи Фаберлик бисёр мепурседтон ки чӣ хелин кор мекунем, маошаш чӣ хел. духтарои азиз, занҳои меҳрубон, апаву хоҳарони азиз, маошаш аз рӯи маркетинг план мебошад. маркетинг план ҳамин ки агар 100 балл кунед 19 сомон, масалан 20 сомон маош мегиред. бо диққат ба ҳамин маркетинг план назар андозед дӯстони азиз. ҳамин чанд балли чанд сум, масалан ман директор 3000 балл мекунам, 4554 сомони маош мегирам. ҳозир касе ки омада бо ман кор мекунад, ҳар як шагаш тӯҳфа дорад. марҳамат, ҳозир якум шаг тӯҳфа айна. барои ҳамин дер накунед дӯст. касоне ки мехоҳедон кор кунедон, чӣ не кор душвор нест. бо интернет кор мекунем. масалан ман ҳозир дар республикаи Мордовия қарор дорем. бо аҳли оила республикаи Мордовия омадем. шаҳри Саранс, дар шаҳри Саранс зиндагӣ мекунем. столица республикаи Мордовия, шаҳре ки мо зиндагӣ карда истодагем. кӯдакоя чӣ овардем, ҳамин резиденсия Дедмароз мерем гуфта чӣ истодан. барои хурсандӣ кӯдако шуда омадем ҳаминҷа. барвақт омадагем. маҳкам буд хайбат омадан. кофе хӯрдем, линч хӯрдем, ва якаш ва дар омада чӣ дорад кафе бар инҷо. баъд буромадем бо кӯдако бобои барфину снегурочка дидам, бисёр хурсанд шудан. камтаракак мегузорам, тамошо кунем. Да, у вас? Да, хорошо, молодцы, ребятишки. А дедушка приготовил вам сладости вкусные, волшебные, новогодние. Стихи, наверное, какие-нибудь знаете? Ну, пойдем сюда, ну, поближе к нам, пойдем. Знаете, наверное, какие-нибудь стихи новогодние, да? Может быть, песню какую-нибудь дедушки или танец с вами отгадать? Пушистая красавица всем ребятам нравится. Шарики, иголочки на новогодней ёлочки. Какие молодцы, умницы. И Кира, и Амина, ох, все молодцы какие, да, ребятишки? Готовились к Новому году, молодцы. Тогда посложнее вам задачу задам. Белым снегом все одето, значит, наступила... Молодец, молодцы! Я хотела их обмануть, Дед Мороз, а они все правильно нам рассказали. Вот ребятишки, вот молодцы какие. Ну точно, значит, любят Новый год. шаҳре ки мо дӯстони азиз зиндагӣ мекунем бисёр шаҳри зебо. хай чӣ мекунад, Саранск номи шаҳр. баъд столица худи Мордовия, республика Мордовия, не ки Россия. дар Россия дохил мешад. бисёр маъқул шуд. ман инҷа ваёш магазиное ки сувениру ҳамахе чиза кор дорад дар омадем тамошо кардем. хостам камтаракак барои шумо низ нишон диҳам. фақат ки шаҳри беҳтарин, маъқулу тоҷико кам, ё ман кам еда бошам. барои ҳаминқадр гуфтаниам ки каси тоҷикое ки дар ҳамин республика Мордовия зиндагӣ мекунед, занҳо, апаву хоҳарои азиз, албатта комментари ба нависед. бо ҳам шинос мешавем, рафту омад мекунем. ин барои мо беҳтарин мешавад агар хоҳишатон бошад. албатта шаҳр маъқул шуд. барои бачаҳом ҳам маъқул. ҳозир духтарам синфи 11 дар ҳамин шаҳр хонда истодааст. бисёриҳо мегӯянд ки як сол қафо мегиранд. не ки дар ҳамин шаҳре ки мо омадем савол ҷавоб кардан. фарзандои ман ки 9 хону 10 хон буданд вақте ки омадем. чӣ кардан? савол ҷавоб кардан, имтиҳон барин гирифтан ки ино русӣ нағз гап задану вай кардан. чӣ кардан? ҳамон синфи худошон хондан. худо ба шукр ҳозир 11 хонда истодааст духтарам. писарам 9 тамом мекунад. бо дути дига кӯдаки майда дорам. бисёр дар видеом ҳастанд. калониҳо розӣ намешаванд. ки ман дар каналам нишон диҳам. не ки хурдакако мехоҳанд хезед якта видео кунем ё ки мо я видео гиред. манам хел чӣ мекунам.
талаб карда меистанд худошон, барои ҳамин видео мегирам мепартон, чтобы да ютуб гум намешаду истар то як калон шава худошон тамошо мекунанд гуфта ҳамихе тамошо рафтем. хурдеҳом духтарчи хурдем синфи як писарам садик меран. Садикашам хел ранги Москва, мо Москваи бисёр зиндаги кардаги очурат меистем, хел не очурати ҳичи наистудем. Ман вақте ки граждансия мардакам гирифтам аллакай садик дуруст кардем, садик рафта мебиёям ҳозир каникули соли ҳамин зимистона ба ҳама шаҳри беҳтарин маҳкул шуд. хай ором осуда, ҳеч кас кор надорад. манам хел чӣ кардаги центраша хушту кардаги соли нави орозодагӣ худошон ид карда истодем. кӯдакоя бурдем тамошо кардан, чарх задан омадан. ҳама хурсанд гуфта истодем ки ҳамин духтарчем Оминабону бисёр нек Тоҷикистону ёд мекунанд. ин Тоҷикистон равем мегӯянд, чунки дар Тоҷикистон мебуромаданд духтарчаи ҳамсоя ки ҳавли ба зиндагӣ мекардем, бозӣ мекарданд, маъқул буд. бачаи хурдем бисёр ёд мекунанд калониҳо, мегӯянд ки не ҳаминҷа мехонем, тамом мекунем, ха ягон донишгоҳ қабул мешавем. хоҳиши худашон кӯдакҳои майдем бисёр Тоҷикистоно ёд мекунанд ки бозӣ мекардем. инҷа ки квартира зиндагӣ мекунем, садик меран мебиём, мактаб меран мебиём, баъд хай парк, зоопарк ҳамҷо тамошо мерем мегардем. ҳамқадар шаҳри зебо, магазинҳои хушрӯ дорад, аҷоиб. ман ҳамин магазин даромадам, ҳама чизакҳои зебо, магазини аҷоиб хушрӯяк тамошо кардам. камтаракак буромадам. тамошобинони азиз, касе ки ҳамин видеои маро тамошо карда истода бошад, подписатсияро фаромӯш накунед. подписатсия дар зери видео ҳаст, авай зер кунед. колоколчик дорад, ваам агар зер кунед, ҳамин кадом вақте ки ман видео парт кунам, видеоҳои маро ба шумо нишон медиҳад. баъд дар як ҷо дар як комментария нависем ки ту душанбеги гап мезанӣ, ту худат аз қишлоқу. ман аз деҳаи Навобод, райони Панҷакел. касоне ки намедонанд, бисёриҳо медонану боз ҳастанд ки намедонанд. гуфта истодем ки ту худат аз қишлоқу душанбеги гап мезанӣ. ман душанбеги гап намезанам. чӣ хел ки ҳамин худам гап мезанам, модарам ки аз деҳаи Негнод будану падарам аз Навобод. чӣ хел ки гап мезанем, ҳамхел гап мезанем. вақте ки чӣ мекунем, ягон рекламаҳои Фаберлика мемонам, духтаракҳои масалан ё кӯлобиҳо ё душанбе ягон духтаракҳо гап задагӣ, тамошобино хиёл мекунанд ки овози ман бошад. баъдам хел комментариҳо менависанд. хай барои комментариҳои негатив менависдагӣ ҳам ташаккур, барои комментариҳои беҳтарина бисёр менависем. барои ҳай комментариҳо ҳам як ҷаҳон ташаккур мегӯям. дар канали мо обуна шавед, ҳама вақт бо мо бошед. хай кӯшиш мекунам ки видеоҳои беҳтарину беҳтарин барои шумо омода кунам. чӣ хел мо дар ҳамин республика Мордовия зиндагӣ мекунем, бо чӣ корҳо машғул ҳастем. кам кам кӯшиш мекунам ки партофта истам. ҳозир ман айни замон дар ремонтатеш кор мекунам ки ҳар рӯз не, ҳамин 2 рӯз ба як мерам мебиём. аз рӯи корам масалан маош медиҳад ҳар ҳафта. агар имрӯз 1000 рубл кор кунам, барои ман чанд сум метиҳад? 200 сомон, 300 сомон рубл пул метиҳад. хай ҳар хел мешад кори ман. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед дӯстони азиз. то боздид. боз дӯстони азиз, дар пални тилна масалан дар хона вақти холиги худам дар компания Фаберли кор мекунам. ҳозир айни замон директор ҳастам. худо ба шукр хурсандона старши директор мешавам ба наздикӣ. манам хел маҳсулотҳоро масалан дар интернет ба фурӯш мегузорам, мефурӯшам, аз ин маош мегирам. баъд амо маркетинг планаша ки иҷро кардаму команда сохтагӣ ҳастам, нағз мегирам. барои ҳамин касе мехоҳад, як бори дигар мегӯям, занҳо, духтаро, мардҳо, касе хоҳиши кор кардан дораду мехоҳад ки масалан маоши иловагӣ гирад, марҳамат ба ман албатта нависед. ҳамкорӣ мекунем, тамоми корро нишон медиҳам. манам хел собун, зубной паста, ҳама чизоша манам хел сурат гирифта, даъвитам монда, чӣ мекунам, савдо мекунам, тамоми чизҳояшро мегирам. ҳама чӣ дорад, собун, айна, шампун, дегсафедкунак, плитка шӯяк, пол шӯяк, тамоми чизи мехоҳед, марҳамат. барои занҳо масалан рахи шикамро гум кардан, чизҳои кухни, кафгир,
лошка, вилка, ҳама чӣ полшӯяк, посудашӯяк, косметикаҳои зебо барои лаб, барои чашм, барои рӯ, духиҳои беҳтарин, тамоми намуди мардона, занона, лабсурхкунак, тамоми чиз дорад. Чизе хоҳед, марҳамат нависед, фармоиш диҳед, равон мекунам ба тамоми шаҳрҳо. Чӣ дорем? Доставка дорем.